رادیوی آزادی سلام به سر فرش دخته‌های ما انتظاری حرفای شما. баъди 7 соли кӯшишҳои баромад дар телевизионҳои давлатӣ Шаҳбоз Шарифов маъруф бо Шон МС ба натиҷае нарасид, чун ӯро бо ин гуфта ки таронаҳояш бевазнанд ба ин минбари саросарӣ дар Тоҷикистон роҳ намедиҳанд. ӯ акнун ин дарди дилашро бо реп ба расонаҳои мустақил мерасонад ва мегӯяд мехоҳад ҳаваси дилашро бо реп ба само расонад, зеро дар Тоҷикистон ба ӯ иҷозаи парвоз надоданд. сарояндаҳои эстрадаро ки дар телевизион баромад мекунанд, ман классика эстрадаро пас карда намехонда ки ҳаст бо сарояндаҳое ки сурдаи умуман мазмун надора, на мантиқан маъниам надора, не ки ора раҳ метаҳанд. Аммо репсарҳо даштон сухани қабеҳ мо дар телевизор дар раҳ нест. ба гуфтаи ӯ бархурди ҷомеаи тоҷик алалхусус намояндагони мақомоти давлатӣ ба репсароён бисёр бад аст ва онҳо ҳамеша интиқод мешунаванд. ҳолон ки репро аксари ҷавонони тоҷик дар дохилу хориҷи кишвар гӯш мекунанд ва қабул доранд. монда шудем шунидани як гап дар шабакаҳо, дар радио, дар газетаҳо ки ёки вазорати фарҳанг намояндаҳоша мо мебинем ки як ҳаёт чӣ санга чӣ лаънате аст бар сари репсарҳо мепартиянд. Санад умуман модари мо ҳам аст, бояд монанд морам дар оғӯши модар ҷошем. солҳои 90 ҳамаи мора кард беадаб. ма тоҷикам меодами тоҷдор, ма тоҷикам беватана ватандор. репсароӣ дар Тоҷикистон дар аввали солҳои 2000 ва он ҳам бо таваҷҷӯҳ ба мушкили иҷтимоии мардум аз қабили муҳоҷират ва бебарқӣ ба майдон омад. то кунун репсароёни тоҷик дар бораи фарзандони ятиму дастнигар ва мушкили бепулӣ зиёд таронаҳо иҷро карданд. ман намегум ки боём, мезанам такси дар барам ба қулашкаи чоём. ман намегум ки боём, ман намегум ки боём, зато дилам ки шуда ай ҳама боём. ба эҳтимоли зиёд мақомотро имрӯз репҳое нигарон кардааст ки дар онҳо аз дашному қабеҳ низ истифода шудааст. ин репҳо дар вақтҳое суруда мешаванд ки ду гурӯҳи репсаро аз минтақаҳои гуногун ва ё маҳаллаҳои гуногун ба якдигар дар меафтанд. ва масъала то ҷое расид ки зимни як ҳамоиш дар иттифоқи нависандагон дар Тоҷикистон мавзӯи мазкур бо ширкати адибон ва аҳли адаб мавриди баррасӣ қарор гирифт. ба гуфтаи адибони тоҷик қаблан аҳён репҳои хуб дар бораи мушкилот ва масъалаҳои зиндагӣ, дар бораи муҳоҷират ва дар баъзе ҳолат матн дар шакли насиҳат ҳам навишта мешуд. аммо имрӯз бештари репҳо парешон ва олуда ба дашномҳоянд. репсароён мегӯянд танҳо барои онҳое ки ба ном репсаро буда дар матнашон дашному ҳақорат доранд намешавад тамоми репхонҳои тоҷикро интиқод кард. онҳо мегӯянд кӯшиш мекунанд ки ҳисси ватандӯстиро дар ҷавонон баланд бардоранд. ман тоҷикам ранги дарахти бед, ман тоҷикам дори сарам тоҷи реп. шоираи Раҳимҷон дар нишаст пешниҳод кард барои беҳтар шудани муҳтавои суруди репсароён озмуни интихоби шеър эълон кунанд. репсароён бояд аз эҷодиёти мардум беҳтарин шеърҳоро интихоб ва оҳанг бубанданд ва шояд баъди он ба саҳнаҳои бузургтар ба мисли телевизионҳои давлатӣ роҳ ёбанд. шоирони ҳирфаӣ бошанд, яъне ки аз саркарда аз осори ниёгон то ба имрӯз то шоирони имрӯз танҳо ба танҳо як гурӯҳи чӣ натиҷа медиҳанд. репсароёни тоҷик ин пешниҳоди шоираи Раҳимҷонро пазируфтанд, аммо мегӯянд матне ки аз ҷониби адибон пешниҳод мешавад каме содда карда баъдан ба мардум пешниҳод хоҳанд кард, зеро ин навъи жанр соддагиро мехоҳад.